Салом дӯстон, дар ин видео мо бо воситаи комментаре пул кор мекунем. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва инҷа что нужно сделать зер мекунем ва дар инҷа мехонем ки чӣ кор кардан дар кораи барои задани буд кардан. Ва ҳамаша мехонем инҷа, баъд охир инҷа гуфтага ки ваш ниго Instagram ва текст комментарий. Выполнить сейчас зер мекунем. Баъд ссилкаро открыть мекунем. Дар инҷа бошад ники Instagram-оно мемонем ва комментария бояд ба забони англисӣ бинависӣ. Шумо метавонед ба забони тоҷикӣ бинависед. Google перевод қатъи ба забони англисӣ тарҷумаш кунед ва дар инҷа мепартоем. ва дар инҷа лайка зер мекунем, сурати дилда зер мекунем ва комментариямонро менависем ва опубликовата зер мекунем. ва дар инҷа боша ҳамин комментарияи навистагимонро ставид мекунем ва дар инҷарам отправить отчёта зер мекунем. ва тамом ба ҳамин кор мо 3 сент кор мекунем. Хеле заданиё дар ин сайт бисёре метавонед кор кардан бигиред ва пул кор кунед. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.